сарфи назар аз таҳримҳои ҷоришуда алайҳи Русия сафари муҳоҷирони корӣ ба ин кишвар афзудааст. масъулини вазорати меҳнат ва муҳоҷират инро ба беҳтар шудани шароити кор дар Русия медонанд. вале муҳоҷирони корӣ мегӯянд ҷуз Русия дигар интихобе надоранд. ҳоло назари сокинон ва хонаводаҳои муҳоҷиронро мепурсем ки чаро муҳоҷирати меҳнатӣ афзоиш ёфтааст. дар хонаводаи шумо чанд кас дар Русия кор мекунанд? 2 кас. писаромон кор мекунанд. якаш дар Москва, якаш дар тарафи Карачай, Черкес. фикр мекунед ки дар Тоҷикистон кор ёфта наметавонанд? албатта ами кор нест, ҷавонода барои аксариятш меранд тарафи яму муҳоҷирати Россия ба кор карда омадасанд. чӣ кор кунанд дигар? шумо чанд фарзанд доред? 7 5 бача 2 духтарча. ягон фарзандтон дар Россия нест? Не бача. куҷода кор мекунанд? Инами рабочики мекунам. куҷода? Ами московскида. ҳеҷ худам пенсия мегирам бачам. гоҳ рӯзе мешавад ки ҳам пенсияи маро мехӯрам. писари калоним дар Русия, писари хурдим 3 рӯз пеш омад. насиб бошад оиладораш мекунем. дар кишвари мо шукри худованд тинҷу амониам бошад. бисёри корхонаҳо фаъолият намекунанд. ҳамчун як кушода мешаванд, фаъол мешаванд. ҷаноб мебиёд мебинад, ҷаноб гуфт рафт, ҳамин вай маҳкам мешавад. ягон ҷои чизаш нест, ҷои пинҳонӣ нест, ин ҳама медонад. як писарам ба оилаашам ҳам рафта кор кард осхаю барои худаш фақат. рости ай наздикони мо ягон кас ба муҳоҷирати меҳнатӣ нарафтанд, намераманд. ҳамин Тоҷикистони худ монда ҷои корҳо ҳаста, ҳамҷода кор мекунем. шахсан худатон чӣ кор мекунед дар Тоҷикистон? ман дар геси Роғун ба ҳайси муҳандис маршедер фаъолият мекунам. даромади оилаи мо аз тарафи аму Россия 100% аз аму тараф мо мехӯрем, мепӯшем. ҳамаш аз аму тарафай. ай чимон хай ягон даромад нест, я пенсионерам чӣ? 300 сомон дена ма 5 бор оператсия шидагӣ. ма да чӣ маблағ ҳич? ҳамун набошад? Нест, намешавад.